ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. заминҳои фурӯшӣ аст аз шаҳри душанбе ва квартираҳои фурӯшӣ ки пешкашон мекунем, квартираҳои арзон. бардони азиз, хоб видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем. дӯстон, ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кора мо дар видеои оянда гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, хоҳем дар фурӯш мондан, метавонем ки дар номераи имо ватсапи мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мемонем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконат дошта бошед, видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунед. мо бошад навор аз шаҳр мекунем, то охираш тамошо кунед. рафтем. якум замини фурӯшӣ. хоб якум замини фурӯшӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар колхози Россия, дар участкаи Фалакон. обшим ҳозир Фирдавси 2 гузаштага. дӯстони азиз ки 5 сотиқ замине ки як дар хонаи времика кардагӣ аст ки дар инҷа об сӯед бе проблема. гирди замин маҳкам аст, яъне ки замин назди ҳавлигӣ аз худашон аст ки мефурӯшанд ба хотире ки беморӣ доштан, ба ҳам хотири сум дар кор. дӯстони азиз, срочное кадомтон агар харидори аниқ бошад, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки 5 сотиқ замина ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. сета рақамшон 24 соат кор мекунад. кадомтон агар харидори аниқ бошад, ягон маълумот дар кор бошад, ина рақамошон аст, занг зад, дигар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хоб дуюм хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар Регар мешавад, дар диҳаи Файзбахш. ҳамин хеле маълумот ҷои беҳтарина гуфтагӣ аст. обшим 8 сотиқ замине ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки даруни хона калон аст. якта веранда дорад, кохуни баня дар даруни хона аст ки оби ҷӯш ва оби хунук ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, дар даруни хона кондитсионер, термос, мебел, яъне ки мошинаи ҷомашӯй, ҳамаи намуди чизҳои даркорӣ ҳаст ки дӯстони азиз бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. хоб даруни хона ҳамашонда, яъне ки ҳар як комнаташ отопление гузаронагӣ аст ки оби гарму хунук ҳаст. ба даруни хонаам об мерад. дӯстони азиз, ки бо дар беруншам кохуни ҳоҷатхона ҳамаша дар беруншам ҳаст ки алдени дорад бо чойлоби ангур, бо отдельна балкон, ятега магазинам дорад ки дӯстони азиз, магазини калон ва оғул. хоб балконшам дутаи дига дар берун аст ва дутага гараж дорад ки барои мошин мондан, навес. хоб обшим хона калони бада бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ки ҳамаи маҳсулоташа аз Москва оварда сохтмонша идома дода тайёр кардагианд ки ҳамаи чизаш ҳаст. дӯстони азиз, ки нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки рӯи ҳавлишам семинблок ва рӯи ҳавли стяжка кардага ки оғулои отделни дорад барои гов молам. хоб дарахтони мевадиҳанда ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин. дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат худтон занг зад, дигар маълумоташа аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хоб сеюм хонаи фурӯшӣ навбати дӯстон аст қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Пистамазор, повороти Мачитон мешавад. обшим хонаи дуэтажа аст ки 6 сотиқ замин дорад, 4 дар хона кардагӣ аст ки хона 90% тайёр аст. даруни хона монтаж кардагӣ аст, шкатур дарун берун шкатур кардагӣ аст ки мансар ҳамаш тайёр аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дар даруни хона калидор, ҳаммом, ошхона ҳамаш дар даруни ҳамин хона кардагӣ ки бо 37 намуди дигар дарахтони мевадиҳанда дорад ки ҳуҷҷатҳои хона 100% ки фақат ҳамин хона рангу бури адо терезаш мондагӣ аст ки мечаспонем, медорен, зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад дар назди хона гуфтагӣ ва рақамҳои Россияшон аст, рақамҳои Тоҷикистоншон ки имо ба савам доран кор мекунанд. метавонед ки занг зад маълумоти бештар шагиред. хона навсодаи проектҳои замонавӣ кардагӣ. марҳамат дӯстони азиз, бештар маълумотшо аз худашон гирен. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хоб чорум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, деҳаи Сароб гуфтагӣ аст ки обшим 10 сотиқ замине ки 4 дар хона кардагӣ тайёр ки дар инҷа обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, подвал, ҳезумхона, амҷа ҳамаш ҳаст ки дар инҷа обсвет бе проблема, гирдаш маҳкам, дарахтони нав ниҳол шудагаи ва трезаҳои пластикӣ. хона ремонти беҳтаринам кардагӣ аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ки дар наздикиш мактаб, масҷид, ҳамин хел чизо ҳаст, яъне ки мағоза ҳамаш қоидавия, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад.
خب رقمشون هست و ایمو واتساپ در همین نمره پیوست کردگی دارن که میتونین زنگ زده دیگه معلوماتش گیرین که در ایمو واتساپشون نایس دوستان جوش توی نقض گفتگی. خب اگر شما هم خیلی خونه‌های فروش داشته باشین خود رکلام کردن در نمره ایمو واتساپ ما رو یکنیم در ویدیو آینده رکلام میمونه. میگذاریم و پنجم خونه فروشی. خب پنجم خونه فروشی نوبتی دوستان است قرار دارد در شهر کلوب در участке دهانه گفتگی است که دهه سری جر میشد. همین خیلی معلومات آپشن 12 سوتیق زمینه که 14 خونه کردگی تیار است. آبسوی دارد آشخانه همون حاجت خونش عدل است که با دو تا دیگه پادوال دو تا دیگه ویران و اوغلی دو اتاژه دارد دوستان عزیز که برای یگم چیز запас кардаантон. خب با عدن علاوه خونه است که حوالیش هم بتون کردگی است که میدونین زندگی میکنین. خب با همه شرایط زندگی تامین درختان میوه‌دهنده هم دارد که فقط آدمی زندگی میکردگی در کره فروخته میشد اون نرخ 90,000 سومونی که باز معامله و سودا همه شده که خونه 100% بیاگو کم بوده. نرخش ارزونه که سروشنا سوم در کره میگه 90,000 سومون. رقمای راستیشون است که ایمو واسه هم دارن که میتونی زنگ زد دیگه معلوماتای پورش از خودشون گیرین. خونه ارزونه به پسری دیگه ای دست نتین چخلی که شما خواهش کردم میگه از شهر کلوب خونه های ارزان مون اینش بوده واریانت خوب مرحمت. میگذاریم با ششم خونه فروشی. خب ششم خونه فروشی نوبتی دوستان است قرار دارد در نویه فیض‌آباد در جماعت مهرآباد دهه استوشمس گفتگی است که پاسیورکای نو می شود. آپشن 8 سوتیق زمینه که 14 خونه کردگی تیاره که یک تا وانه ремонти беҳтарин кардагӣ дарунуш полни худ ремонти нави замонавӣ кардагӣ дӯстон полни худ ай сар дар инҷа обсве дорад бе ягон камбуди айни ҳол одамо уже зиндагӣ кардесиянд ки ягон камбуди надорад газхона тапакхона ҳуҷҷатхона ошхона ҳамаш дар берун адели ҳаста ки сабаби фурӯхтан мега камтара қарзоре мега ба ҳам хотир мефурӯшанд срочно сум дар кора гирди хона полни худ маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аста яъне ки полни худ замонавӣ ремонт дорад фурӯхта мешавад бо нархи 193,000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад ки срочно сум дар кора мега ҳуҷҷатҳои хона 100%. خب رقمشون در پایین ویدیو هست. کدومتون اگر خریداری انیق باشین باز معامله هم میکنن میتونین زنگ زدن بیشتر معلومات از خودشون بگیرید دوستان عزیز. خونه جای بهترینه و ریمونت هم 100% که این خیلی هر خدا نمیوه دقیق جو مرحمت به خاطر که قرض داره به همین خاطر میفروشه میگه دوستان عزیز مرحمت بیشتر معلومات خودتون گیره. میگذاریم به هفتم کوارتیر فروشی. خب کوارتیر فروشی هست دوستان که قرار دارد در لیسک رایون در تریتوری رایون شود جایی سازیافتگی صاحبشون انیقتر معلومات نیست. خب دو خانه کوارتیر هست که در چهارم اوشونه قرار دارد 43 کوادراتی متر آبسوی دارد آشخانه حاجتخانه حمام کمسنده استرال ماشین ترمیز با همه شرایط زندگی تامین است که ریمونت هم ریمونتی نغزه پادوال هم داره میگن در تگوش و سه تا دیگه بالکن داره میگن نمیدونم چه خیلی بالکن سه تا دیگه بالکن دارد. خانه آپشن با همه شرایط زندگی تامین است که سرشون سوم داره کلا میگه با هم خاطر میفروشیم حجتای خانه 100% نرخش 182,400 سومونی که باز سودا هم میشود 182,400 سومونی باز معامله و سودای خوب داره. رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونید زنگ زد دیگه معلومات بیشترش از خودشون گیرین. خواهش میکنم که لایکتون نمونین در یک ندارین چی مو خونه که باش در کره در کامنت نویسید ما البته پیشکشتون میکنیم. هشتم کوارتیر فروشی. خب هشتم کوارتیر فروشی هست دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه در رایون فیردوسی پیشی مارچیتی 65 میکرورایون افتگاه صاحبشون در اینجا کوارتیر قرار دارد. یک خانه کوارتیر هست که در یکم اوشونه قرار دارد دومی 4 اوشونه هست دوستان 30 کوادراتی متر. خب آبسوی دارد آشخانه حاجتخانه حمام اتاپلینی یعنی که ترمیز با همه شرایط زندگی تامین است که ریمونتی بهتری کردگی که فقط میدارین زندگی میکنین. فروخته میشد با نرخ 200,000 سومونی که باز سودا و معامله هم میکنیم گفتگی که در نزدیکیش یعنی مسجد مغازه صدیق مکتب همه خیلی چیزا هست که جوش جایی نغزه گفتگی. اگر کدومتون دیگه معلوماتش فهمونه باشد رقمشون در پایین ویدیو هست که میتونید زنگ زده بیشتر معلومات از خودشون گیره بردن عزیز. شما اگر کوارتیر فروشی که خانه از زمین موشی چیزی که برای رکلام داریم برای فروختن میتونید که در نمره ایمو واتساپ روی کنیم و در ویدیو آینده رکلام میمونیم.
мегзарем ба эълони навбатӣ. хоб наҳум квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар испечак 2 пеши мактаб мешавад гуфтагиҳои соҳибшон. обшим якхонага квартира ҳастад ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. доми 5 ошӯна ҳастад ки 35 квадрати метр, яъне ки открити лестница ҳастад. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон, средний ремонт. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин, термис, яъне ки мебел, ҳамин хел чизо дорад ки қатишон бо маслиҳат мекунен. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мекунем. гуфтаги ки дар наздикиш ҳамаи чизҳои даркорӣ ҳаст, яъне ки масҷид, медпункт, мағоза, ҳамин хел чизо ҳаста ки яъне ки бе ягон камбудӣ. хоб рақамошро дар поини видео ҳаст ки дӯстон ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмона бошад занг зада бештар маълумотро аз худашон мегиред. марҳамат. хоҳиш мекунем ки лайкотона дар видеонаварӣ мемонед ва видеонавари моро дар имо ватсаптон падилиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. хоб даҳум квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино дар яъне ки лучоб гуфтагӣ ҳаст, яъне ки пеши масҷиди нав. ҷои беҳтарин дӯстон, яъне ки закрити район мешавад, ҷои беҳтарин. домаш полни худ домои навай. якхонага квартира ҳастад ки дар 6 ошӯна қарор дорад. 64 квадрати метр. агар ки хоҳен 2 комнатака ё 3 комнатаам када мешавад, яъне ки без ремонт коробка ҳастад. дар инҷа обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамаш проектош ҳастад. наздики ремонтша худор мекунен. дома яъне ки ба моҳҳои мисол декабра месупорам, яъне ки октябр декабра месупорам. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 199 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мешавад. рақамошон дар поини видео, дигар маълумотро метавонед худтон гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. хоб 11 квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухтар дар 14 микрорайон, яъне ки дар пеши масҷиди 14 мешавад. обшим якхонага квартира ҳастад ки дар дуюм ошӯна қарор дорад. 38 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон, балкон, средний ремонт, яъне ки ремонти як 80% дорад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ҳаст. дар наздикиш мағоза, супермаркет, вокзал, бозорам наздик аст. дӯстон кадоме ки медонад. квартира фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мекунем, мега соҳибшон. хоб марҳамат. квартира беҳади бояд арзони бадун аз 14 микрорайон дар шаҳри Қурғонтепа метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада бештар маълумотро аз худашон гирен. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва чӣ хонае ки ба шумо даркорае дар комментария нависед. мо албатта гуфтагӯтона пешкаш мекунем. лайкотон назанед, дарек надорен. агар ки шумо ягон хонаи фурӯш дошта бошед, хоҳен дар фурӯш мондан, дар номери имо ватсапи мо рӯй кунед, реклама мемонем. дӯстони азиз, раҳмат барои дастгириётон. 12 квартираи фурӯшӣ. хоб 12 квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 32 микрорайон қарор дорад ки лаби раҳда гуфтагӣ ҷои беҳтарина рӯпаруш, яъне ки парк боғ ҳастад. хоб обшим духонага квартира ҳастад ки дар 4 ошӯна қарор дорад. 48 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон, балкон бо ҳамаи шароитҳои зиндагии таъмин. средний ремонт. дар пеши хона дар таги дом, магазин, парк, детский сад, яъне ки мактаб, школа, ҳамин хел чизо ҳастад ки райони спокойния мега соҳибшон. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила дорад, мега соҳибшон. хоб рақамошон дар поини видео ҳаста. кадометон агар ам территория дар кор аз шаҳри хуҷанд аз 32 микрорайон метавонед ки занг зада бештар маълумотро аз худашон гиред. дӯстони азиз, хоб ин буд ки ҳамин дар ин видео 12 квартираи хона ки ба мо равон кардам, мо реклама кардем, пешкаш мо кардем. шумо агар дошта бошед равон кунед, мо реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.